боз як ҳодисаи мутиши ҷиноятӣ ки боиси марги инсон гардидааст санаи 23 май дар ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи мастчоҳ ба вуқӯъ пайваст. келин аз 31 ҷароҳати бардошта аз теғи додаршӯй ба ҳалокат мерасад. бо ҷангу ҷидол ва таҳдиду зӯроварӣ ҳаёти осоиштаву хуррамонаро соҳиб шудан фикри комилан нодуруст аст. зеро таҷрибаи ҳаётӣ акси чунин амалро борҳо нишон додааст, ҳатто оқибатҳои фоҷиавии онро. санаи 23 май ҳамин гуна нофаҳмию номуросоӣ дар ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи мастчоҳ ба фоҷиаи хунин анҷомид. гумонбаршуда Азимов Рӯзи Муҳаммад Мирзоевич, соли таваллудаш 1976, сокини кӯчаи Шомуродови ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи мастчоҳ дар хонаи истиқоматиаш аз сабаби муноқишаи ба миёномада бо ҳамсари додараш, модари 3 фарзанд, Раҷабова Ситорамо Одинаевна, соли таваллудаш 1977, ҷанҷол намуда бо истифода аз корди хоҷагӣ 31 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими баданаш мезанад, ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ман ҳамсояш мешавам. рӯз гузашта хел умдам, дар хонам хоб будам, кӯдико дод задан ки ҳамсояро мекушад гуфтан. хестем биём ки дар ин тараф кор қатиям хел хоб карда, кор қати засода аму заиф аму занака. тарафаш дод задам ки назан гуфта дод задам. тараф манам ҳамла кардам ма кор қати. ҳамла кардам ма хам шудам, автобу қати гирифтам дар сарай задам. бас кард вай заданиё омад кор дар ин тараф шушту бур дар хонаш қулф кард. гурӯҳи фаври тафтишотии мақомотҳои милитсия ва прокуратураи ноҳияи мастчоҳ гумонбаршуда Азимовро дар ҷои ҳодиса дастгир намуданд. сабаби даст ба ҷинояти вазнин задани гумонбаршуда аз муноқишаҳои доманадор сарчашма мегирад. аммо дар ягон ҳолат чизе сабаб шуда наметавонад ки инсонро аз ҳаёт маҳрум созӣ, зеро ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. гумонбаршуда Рӯзи Муҳаммад Азимов ҳаракатҳои бераҳмонаи ҷиноятии худро дар ҳузури фарзандони ноболиғи ҷарбида анҷом додааст, ки ин кирдор ҳолати вазнинкунандаи ҷавобгариро ба вуҷуд меорад. айни ҳол аз рӯи ҳодисаи одамкушӣ бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.